ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. духтаракҳои хушрӯи ман, бо шумо ҳастам ман Манижа Сатторова. имрӯз бо шумо мебинем ки директораи муваффақи проект «Бистри роз» чанд сум маош мегиранд. марҳамат, 4000 сомон бо 18000 сомон бонус. духтаракҳо, так инҷа вице-директор пурсида ки мурам нависем, албатта ки менависен, 100 сумам оилӣ гирем менависен. инҷа группада аз вице-директор сар када то болора 3000 сомону 55 апаи хайрини ҳисоб мегирифтай. машааллаҳ, ина апаи хиромон 3500 сомон беҳтарин, 3800. ина духтаракҳо машааллаҳ, 1500 сомон. инҷа вобаста аз статус духтаракҳо 2600, ина 5112. ина михе духтаракҳо марҳамат ҳаракат кунен. 4000 сомон, 3200, 1000 сомон. ина михел духтаракҳо марҳамат шуморам ҳаракат кунен, пешравӣ кунен, кор кунен, мисли дигар директорҳо маошҳои беҳтарин гирен. ина михел, инаш маоши Манижа Сатторова. ногуфта намонад, маоши фабелик то 100,000 сомон аст дар командаи мо, ҳатто аз ин ҳам боло. вале бисёр духтаракҳои ман дар группаи мо нестай. инҷа да маошҳои директор, старши, серебро, золота. ина михел.